салому алайкум подписчикони азиз, умедворам ки ҳама каса сиҳат сарбаланд хонобод тинҷаст. хуш омадед ба канали Бухтар Сити. Подписчикони азиз, як сар ғнажинаки биғизи 6 моҳа болоро баҳри шумо навор мекунем. Подписчикони азиз, ҳамин ғнажинаки карпата хушу тамошо кунем. меябте беҳад моли базебай, масъалаи аҳлиш, биғизиш ҳамаш кафолат дор мешавад. Попари ғафси хубам дорад. беҳад моли аҳлай подписчикони азиз. хушу тамошо кунем. мол худаш гусалаи ҳоли дандони дусолаги парсагнес, шохакош майда ин хушу тан худаш гусалаи мол. биғизиш кафолат дода меша, масъалаи аҳлиш хурдан ҳамаш ба дили пира. подписчикони азиз, мол қарор дорад дар шаҳри Бохтар, собиқ ном Қурғонтепа. рақамҳои телефона 117 38 98 78. дар ин рақамҳо WhatsApp имо ҳаст, метавонед ки занг бизанед, харидорӣ кунед. касоне ки ба шаҳри Бохтар қарибанд метавонанд ки биёд дар хонаи пешӣ бибинанд мола. подписчикони азиз, ва круки мол мегардем тамошо кунед. иншоалло ки дар мол ягон камбудӣ дидан намешавад. фақат занг бизанед, харидорӣ кунед. фикри ақидотона дар зер комментария бинависед. мола ғавси мола қафо тамошо кунед, чӣ хел мола ки ғавсай. масъала аҳлишам бепаза бе ягон чи инамта прамои иншоалло ки нишонтон метин. подписчикони азиз, любой тарафи мол меқапӣ, мол намеҷим ба беҳад аҳла инай тарафи қафош. халта синара тамошо кунед подписчикони азиз. чӯчак пари хубам дора, иншоалло ки дар мол ягон камбудӣ намешавад. нест камбудӣ надора иншоалло. я пеш бикаш. мол карпатай сорти простой нет подписчикони азиз. баъзе бародаро ҳарчи мегӯянд ки касе ки мола мешиноса ҳамон харидорӣ мекунад. мола нархшам нархи дастрасай подписчикони азиз. 15000 сомонӣ муомила дорад, доставка дорад. метавонед ки занг бизанед, харидорӣ кунед, метавонед биёед дар хонаи пешӣ бибинед. моли калоншава, дасти пои ғавси хубам дора. иншоалло ки ҳамин хели молро дар бозорҳо ҳам ёфт карданаш қина. баъд бародарони азиз арзонтам наметавад. мол иншоалло ки хурданаш бениҳоят зури бадай. масъалаи хурдан, аҳлиш ҳамаш ба дили пирай. подписчикони азиз, дар ин нархе ки мо гуфтем 15000 сомонӣ муомила дорад, доставка дорад. фақат успед кунед, харидорӣ кунед. подписчикони азиз, дар охири навор як ҷоя мегӯям ки ҳамаи бародароне ки дар ғарбӣ мусофириянд, ҳамаи подписчикони мо ғарибӣ мусофиранд, аксарияташ подписчикони азиз, ҳамаш аймо як умеди дуо доранд ки баракат дар касби кор, ҳаёту зиндагӣ, ризқу рӯзишон насиб гардонад. омадани дидори падару модарашона, зану фарзандонашон насиб гардонад. баракат дар ҳаёти зиндагӣ, ризқи рӯзӣ ҳар яки мову шумо насибу рӯзӣ бигардонад. подписчикони азиз, занг бизанед, харидорӣ кунед. лайкотона фаромӯш накунед. то наворҳои оянда. худоҳофиз.